ин акнун дигар чизе нест ки пинҳон нигоҳ медоранд. Тренд Александр Арнолд тарки Ливерпул намуда ба Реал Мадрид мепайвандад. Дар наворе ки Тренд бо даста хайру хуш мекард, қайд намуд ки қарор хело мушкил буд ва бисёриҳо инро қабул нахоҳанд кард, аммо ин роҳе аст ки ӯ бояд барои ояндаи худ биравад. Аслан гузариш ба Реал Мадрид ҳамеша як қадам ба боло аст, вале фикр намекунам ки барои Тренд ин хушҳолкунанда шавад. Реал Мадрид дирӯз бозии худро муқобили Малёрка бо камбек ва ғалаба ҷанбаст намуд, аммо имшаб Барселона метавонад қаҳрамон гардад агар дар сафар Эспаньолро шикаст диҳад. Барои шогирдони Флик ин имконияти олӣ аст ва онҳо ин шонсро аз даст нахоҳанд дод. Ман ба ғалабаи Барселона дар ҳарду нимаи бозӣ бовар дорам. Шумо чӣ? Пешгӯии худро бо 1-0 анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумоти лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тренд дар Англия худро аъло нишон медод, аммо ин чиз дар Испания намешавад. Сабабашро ҳозир мегӯем. Ҳамагон медонанд ки Ла Лига ин чемпионати бозингарони техникиянд, беҳтарин дриблёрон ва ҳамлагарони босуръат. ин пӯшида нест ки Тренд муқобили чунин бозингарон мушкилӣ дорад. хушбахтона ду дриблёри хуб дар дастааш мешаванд ки Килиан Мбаппе ва Винисиус Ҷуниор мебошанд, аммо ба ҷуз онҳо дар Испания вингерони хатарнок зиёд доранд. Масалан, Ламин Ямал, Нико Уилямс, Алекс Баена, Иско, Абде ва дигарон ки дарди сари Тренд хоҳанд шуд. Дар Премер-лига мо Ҷереми Декуро аксаран хатарнок медидем. Акнун чунин бозингар дар ҳар ҳафта метавонад ки бо Тренд рӯбарӯ шавад. Хоби даҳшат, ҳамин хел не? Агар касе фикр кунад ки Тренд заифие дар ҳимоя надорад, пас инро ба назар гирад. Тибқи статистикаҳо, имсол муқобили ҳимоятгар 50 дриблинг шудааст, яъне аз ҳама бештар дар Премер-лига. Тасаввур кунед ки 10 тои онро танҳо Деку дар Этихад анҷом дода буд. Он бозиро Ливерпул тавонист ки бо пирӯзӣ ҷанбаст кунад, аммо Тренд 90 дақиқа ҳам бозӣ накарда буд. ин ҳама метавонад бадтар гардад вақте ки ӯ дар Испания бозӣ карданро шурӯъ мекунад. Сабаби дигар ин бештар ба шахсияти ҳимоятгар рабт дорад. Тренд метавонад Ла Лигаро бад бинад, зеро ӯ дигар наметавонад ки рақами дӯстдоштаи худ, яъне 66ро дар тан дошта бошад. ӯ як ҳикояи зебое бо ин рақам навишта буд ва аз замоне ки аз академия ба ҳайати асосӣ омад, рақами 66ро дар танаш дошт. ин рақам дар шахсияти Тренд нақши калон дорад ва дар сомонаҳояш ҳам то ҳол истифода мешаванд. бо гузариш ба Реал, ӯ бояд ки ин рақамро фаромӯш кунад, зеро лига иҷозат намедиҳад ки бозингарони дастаи асосӣ чунин рақамро дошта бошанд. ҳайати асосӣ бояд шумораи аз 1 то 25 дошта бошад. бешубҳа Тренд бо қисме аз корномаи бузургаш маҷбуран ҷудо мешавад, аммо дар умум ин чиз сабаб намешавад ки футболбоз ҳунари худро нишон дода натавонад. сабаби дигаре ҳаст ки ба ҳимоятгар фишори бештар медиҳад. ӯ шояд ки Испанияро барои мухлисону расонаҳояш бад бинад. шояд ӯ хабар надорад, вале таъсири расонаҳо ва мухлисон дар Ла Лига аз дигар лигаҳо дида калонтар аст. бозингарони хориҷӣ бештар аз ин чиз зарар мебинанд. барои мисол Лука Модрич, Дэвид Бекхем ва ҳамин рӯзҳо Килиан Мбаппе ин чизро дар худ таҷриба дорад. бо гузариш ба Реал Мадрид бозингарон ҳатто ба майдон набаромада фишорро эҳсос мекунанд. нигаред, Тренд баъди имзои шартнома ҳамин рӯзҳоро хоҳад дид. асос ки бо иродаи қавӣ бо ин мушкилиҳо мубориза барад. мо дидем ки ҳодисаҳо атрофи Мбаппе чӣ хел иваз мешуданд, аммо дар аввал мухлисон ӯро сарфаи беҳудаи маблағ ва бадтарин трансфер мешумориданд. Бекхемро бошад танҳо маркетинги хуб донистанду бозиашро баҳои паст медоданд. омадани Модрич бошад дар соли аввал бадтарин трансфер дар Испания номида шуд. дар умум Тренд Александр Арнолд бояд роҳан омода бошад ки ба ҷуз бозиҳо боз ҳастанд чизҳое ки метавонанд садди роҳаш шаванд. ба фикри шумо ҳимоятгари англис дар Реал Мадрид комёб шуда метавонад? ҳатман фикри худро дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.